азиз, айни ҳол бошад мо бо як гурӯҳи ҷавонони варзишгар ҳузур дорем. Шумо ҳайрон нашавед ки мо бо чунин соли либоси варзиши имрӯз дар барнома ҳастем. Мехостем дар соли 2019-2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои муаззими миллат соли 2019-2021-ро соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшиданд. Аз ин лиҳоз бошад мо кулли кормандони ширкати телевизион ва радиои диёр аз ин лиҳоз барномаҳои ҷолиби худро мавзӯи шумо мегардонем. Ман намегӯям ки айни ҳол мо куҷо меравем, инро танҳо вақт нишон медиҳад. Шумо аз шабакаи мо дур наравед, ҳатман мебинед ки мо ба кадом яке аз минтақаҳои зебои вилояти суд дастикор мешавем. моро пайгир бошед. бинандаҳои азиз, мо ба роҳ баромадем. айни ҳол бошад аз шабакаи мо дур наравед. барномаҳои ҷолиб, суҳбатҳои кора шуморо интизор аст.
Thank you.